рақобатҳои рӯзи сеюми гранд-слами душанбе низ ҷолибу диданӣ сурат гирифтанд. Бояд бигӯем, ки пас аз 2 рӯзи қуввозмоиҳо мунтахаби ҷудои Тоҷикистон бо ба даст овардани 3 нишони тилло, 2 нуқра ва 3 биринҷӣ садри ҷадвали умумии кишварҳои иштирокчиро ишғол менамояд, ки чунин дастоварди арзанда дар таърихи ҷудои кишвар бори аввал аст, ки рух медиҳад. Ҳамин гуна дар рӯзи сеюм ва ҷамъбастии мусобиқа иштирокчиёни вазни то 90, 100 ва ҷамъи 100 килограмм дошта миёни мардон қуввозмоӣ карданд. дар вазни то 90 килограмм Тоҷикистонро Музаммир Каримзода намояндагӣ мекард. Аммо ин варзишгари кишвари мо натавонист бар муқобили Элҷан Ҳайҷаев аз Озарбойҷон арзанда ҳунарнамоӣ бикунад. Дар ҷараёни қуввозмоӣ намояндаи Озарбойҷон як вазари ва баъдан ипон кор карду ба даври дигар рафт. Барои Музаммир бошад, рақобатҳо дар гранд-слами Душанбе ба охир расид. намояндаи дигари Тоҷикистон дар ин вазн Шодмон Ризоев буд. Ӯ дар қуввозмоии нахустини худ бар намояндаи Туркманистон пирӯз шуд. Шодмон Ризоев қуввозмоиро хуб оғоз карда, бар муқобили Мамадалӣ Очилдиеви туркман ипонро ба даст оварда ба даври дигар рафт. дар рақобати дуюмаш Шодмон Ризоев бар муқобили варзишгар Игор Андони, ки таҳти парчами Федератсияи байналмилалии ҷудо баромад мекард, рӯ ба рӯ шуд. дар ин қуввозмоӣ варзишгари кишвари мо 3 маротиба шидо гирифт ва пирӯзӣ ба рақибаш дода шуд. Ризаев Шодмон бо вуҷуди он, ки дар ин рақобати мушкил шикаст хӯрд, вале умеди худро барои ба даст овардани медали биринҷӣ аз даст надод. дар даври тасаллубахшии мусобиқа Шодмон Ризоев бо намояндаи кишвари Узбекистон Азизбек Авазмуродов рӯ ба рӯ гашт. дар ин қуввозмоӣ варзишгари Тоҷикистон 2 вазари ба даст оварда ҳамакнун имкон дорад, ки барои медали биринҷии мусобиқа муборизаро идома бидиҳад. Шодмон Ризоев барои ба даст овардани медали биринҷии гранд-слами Душанбе бо намояндаи кишвари Чехия Адам Копески ба болои татами баромад. Бояд бигӯем, ки Адами 23 сола дар корномаи варзишиаш 24 медал аз мусобиқаҳои мухталиф ба даст овардааст. дар вазни 90 килограмм намояндаҳои Тоҷикистон имкон доштанд, ки 2 медали заринро ба сабаби дастовардҳои тими миллии кишвар замъ бисозанд. аммо Шодмон Ризоев дар қуввозмоӣ бар муқобили паҳлавон аз кишвари Чехия Адам Копечи ҳарчанд хуб мубориза бурд, вале ниҳоятан медали биринҷиро аз кафи дасташ берун кард. Шодмон Ризоев тавассути иҷрои як усул вазари кор кард, вале рақибаш бошад 2 маротиба ҳуҷумҳои хубу бобароро анҷом дода, аввал вазари баъдан ба ипон табдил дода ғалабаи худро ба даст овард. Шодмон Ризоев натавонист медали биринҷии гранд-слами Душанберо ба гардан овезон кунад. зинаи сеюмро Адам Копечи ишғол кард. пас аз анҷоми рақобатҳои вазни то 90 килограмм ягон тан аз варзишгари тоҷик барои дарёфти нишонҳои ифтихорӣ даст наёфтанд. медали тиллои вазни 90 килограмми гранд-слами Душанберо Элҷон Ҳаҷиев ба даст овард. дар ин вазн нуқра низ ба кишвари Озарбойҷон рафт. дар вазни 90 килограмм боз як нафари дигар низ барои медал рақобатҳои худро шурӯъ намуд. Муҳаммадҷон Абдуҷалилзода, варзишгари ҷавон ва умедбахши кишвар, ки солҳои охир вазни 90 килограмми тими миллии ҷудои кишварро комил месозад. Муҳаммадҷон Абдуҷалилзода дар даври аввал бар варзишгари Муғулистон Церенбат Ганерден қуввозмоӣ кард. дар ин қуввозмоӣ ба ҷуз аз он, ки ҳарду варзишгар якшидоӣ гирифтанд, боз Муҳаммадҷон тавонист, ки 2 юкко кор кунад ва ҳамин гуна рӯи худро даври дуюм ҳамвор кард. аммо дар даври дуюм варзишгари Тоҷикистонро узви мунтахаби кишвари Озарбойҷон Вугар Толибов, ки соли 2018 дар бозиҳои олимпии наврасон медали тилло ба даст оварда буд, интизор буд ва нерӯсанҷии онҳо бисёр ҳам ҷолиб сурат гирифт, вале ба суди намояндаи Тоҷикистон ба анҷом нарасид. Вугар Толибов қаҳрамони Озарбойҷон ғолиби 2 тоскулҳои бузург дар соли 2024 маҳсуб меёбад ва ҳамин гуна бар муқобили Муҳаммадҷон Абдуҷалилов низ бисёр ҳам арзанда ҳунарнамоӣ кард ва дар дақиқаҳои охири қуввозмоӣ як иштибоҳ боис шуд, то варзишгари Озарбойҷон ипонро ба даст биёрад
ва ба даври дигар биравад. акнун пас аз ин нокомӣ муҳаммадҷон абдуҷалилзода ба даври тасаллубахши мусобиқа рафт ки он ҷо имконияти хуби ғалаба ва муборизаро идома додан барои нишони биринҷиро дошт, вале дар муқобили варзишгари бетараф ки таҳти парчами федератсияи байналмилалии ҷудо баромад мекард, 3 маротиба шидо гирифт. ҳамакнун ба ҷои муҳаммадҷон абдуҷалилзода Элдар Алехвардиев барои ба даст овардани медали биринҷии вазни 90 килограмм дар Гранд-слами Душанбе мубориза бурд. узви мунтахаби Тоҷикистон Муҳсин Малаев, ки дар вазни 100 килограмм дар Гранд-слами Душанбе ҳунарнамоӣ кард, дар аввалин рақобати худ аз намояндаи Ҷумҳурии Мардумии Чин Хуанг Фучун мағлуб гашт. ҳамзамон дар вазни то 100 килограмм варзишгари дигари кишвари мо Парвиз Абдурахмонов низ, ки 20 сол дорад, ҳунарнамоиро оғоз кард. варзишгари кишвари мо дар даври аввал озод буд ва дар даври дуюм аз Оливер Барат мағлуб гашт ва бо вуҷуди ин нокомӣ Парвиз ба даври тасаллубахш рафт, ки он ҷо низ мағлуб шуд ва имконияти ба даст овардани медалро дар мусобиқаи Гранд-слами Душанбе ба куллӣ аз даст дод. варзишгари номдор ва маъруфи кишвар Ҷаҳонгир Маҷидов дар даври аввал озод буд. рақобатро аз даври дуюм бар муқобили боз як тан аз варзишгари дигари кишварамон, қаҳрамони ҷаҳон оид ба гӯштини миллӣ Кароматулло Ҳакимов шурӯъ кард. дар ин нерӯсанҷӣ, ки ду тан аз намояндаи Тоҷикистон дар рӯ ба рӯи ҳамдигар қарор гирифтанд, пирӯзӣ насиби Ҷаҳонгир Маҷидов гашт, зеро Кароматулло Ҳакимов дар ҷараёни рақобат 3 маротиба шидо гирифт ва ин боис шуд, ки то Ҷаҳонгир Маҷидов муборизаро барои медал идома бидиҳад. пас аз шикаст додани Кароматулло, Ҷаҳонгир Маҷидов дар даври ниманиҳоии мусобиқа бо варзишгар аз кишвари Туркманистон Боимурод Маҷанов рӯбарӯ гашт. дар ин қуввозмоӣ варзишгари туркман як юко аз Маҷидов ситонид, вале Маҷидов бошад бо истифодаи самараноки усулҳои худ вазари ба даст овард ва ин вазари Ҷаҳонгир Маҷидовро ба финали Гранд-слами Душанбе бурд. дар ҳоле ки Кароматулло Ҳакимов аз ҳамватани худ Ҷаҳонгир Маҷидов шикаст хӯрд, аммо ҳанӯзам шонси бар даст овардани медали биринҷиро дошт. дар даври тасаллубахши рақобатҳои вазни 100 килограмм варзишгари Тоҷикистон бар муқобили ҷудокори ӯзбекистонӣ Муҳаммад Содиқ Содиқов рӯбарӯ гашт. дар ин қуввозмоӣ Кароматулло Ҳакимов як усулро истифода кард, ки онро ипон баҳогузорӣ карданд. акнун Кароматулло барои медали биринҷӣ муборизаро идома дод. рақиби ӯ намояндаи Британияи Кабир Оливер Барат маҳсуб меёфт, ки 23 сол дорад ва дар мусобиқаи кушоди ҷоми Аврупо сеюм шудааст. дар рақобатҳои вазни 100 килограмм ду тан аз паҳлавони номдори кишвари мо барои медал мубориза бурданд. нахуст барои ишғоли зинаи сеюми ифтихорӣ Кароматулло Ҳакимов дар муқобили варзишгари Британияи Кабир Оливер Барат даст ба гиребон шуд. дар ин нерӯсанҷии бисёр ҳам мушкил намояндаи кишвари мо дастболо шуд ва барандаи нишони биринҷӣ гашт. дар вазни 100 килограмм ҳамчунин медали дуюми биринҷиро варзишгар аз Ҷумҳурии Мардумии Чин Фучун Ҳанг ишғол кард. дар вазни то 100 килограмм паҳлавони умедбахши кишвари мо Ҷаҳонгир Маҷидов дар финали мусобиқа бар муқобили яке аз чеҳраҳои намоёни ҷудои ҷаҳон Ҷаъфар Костоев рақобат кард. Костоев таҳти парчами Аморати Муттаҳидаи Араб ҳунарнамоӣ карда, ҳамзамон ғолиби як қатор мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ низ маҳсуб мешавад. бахусус варзишгари мазкур моҳи феврал Гранд-слами Парижро низ ба даст оварда буд. соли гузашта дар Гранд-слами Душанбе сеюм шуда буд. моҳи апрел дар чемпионати Осиё, ки дар Бангкок баргузор шуд, мақоми дуюмро ишғол карда буд. ҳамин гуна бар муқобили варзишгари кишвари мо Ҷаҳонгир Маҷидов ӯ мушкилии зиёдро эҳсос накард. аз як фориғболии ҷудокори мо истифода карда бо як чарх задан ипон ба даст овард ва қаҳрамони Гранд-слами Душанбе шуд. Ҷаҳонгир Маҷидов бошад зинаи дуюмро ишғол кард. ин сеюмин нишони нуқраи мунтахаби ҷудои кишвар дар Гранд-слами Душанбе ба ҳисоб меравад. ҳамзамон Кароматулло ба сабаби дастовардҳои тими миллии кишвари мо чорумин нишони биринҷии Гранд-слами Душанберо замъ намуд.
яке аз умедҳои асосии мунтахаби Тоҷикистон барои ба даст овардани нишони тилло дар гранд-слами душанбе ин бешубҳа дорандаи нишони биринҷии бозиҳои олимпӣ ва ғолиби як қатор мусобиқаҳои байналмилалӣ Теймур Раҳимов маҳсуб мешуд. Теймур Раҳимов дар даври аввал озод буд. хуозмоиро дар ин мусобиқа аз даври дуюм шурӯъ кард. рақиби варзишгари сангинвазни мо варзишгари ҷумҳурии мардумии Чин Ли Жуйсян маҳсуб меёфт. Теймур Раҳимов бо истифодаи самараноки кор дар замин тавонист ки ин ҳарифашро шикаст бидиҳад ва роҳи худро ҷониби даври навбатӣ ҳамвор бикунад. рақиби навбатии паҳлавони кишвари мо Музаффарбек Тураббоев аз кишвари Ӯзбекистон буд. ҳарчанд талошҳои Музаффарбек барои ба даст овардан имтиёз дар муқобили Теймур зиёд буд, вале таҷрибаи ғании паҳлавони кишвари мо дар ин мубориза баръало эҳсос мешуд ва ҳамин гуна Теймур Раҳимов варзишгари Ӯзбекистонро дар бахши кор дар замин ба тахтапӯш нигоҳ дошт ва ғалабаи дуюми худро дар гранд-слами душанбе ба даст овард. пас аз ин ғалаба Теймур Раҳимов ба финали вазни ҷамъи 100 килограмм роҳ ёфт ки он ҷо бо намояндаи кишвари Озорбойҷон Ҷамол Гамзатхонов нерӯсанҷӣ кард. Ҷамол 25 сол дошта дар корномаи варзишиаш натиҷаи арзанда ин ба даст овардани медали нуқраи мусобиқаи кушоди Аврупо дар соли 2024 ва ҳамзамон гранд-слами Боку мебошад. Теймур Раҳимов бо вуҷуди он ки рақибаш низ арзанда аст, муддаии асосӣ барои ғалаба маҳсуб меёфт. чеҳраи намоёни ҷудои кишвар Теймур Раҳимов дар вазни ҷамъи 100 килограмм барандаи нишони тиллои Душанбе Гранд-слам 2025 гардид. паҳлавони кишвари мо дар финали ин мусобиқаи сатҳи баланд бо Ҷамол Ғамзатхонов аз Озорбойҷон қуввозмоӣ кард. дар дақиқаҳои аввали нерӯсанҷӣ фаъолии ҳарду даста баръало эҳсос намешуд. дар ибтидо Теймур Раҳимов 2 шидо ва рақибаш бошад 1 шидо гирифт. ҳамин гуна талошҳои онҳо то дақиқаҳои охирини майдондорӣ натиҷаи дилхоҳ ба бор наовард. дар як ҳолат Ҷамол Ғамзатхонов ба ҳуҷум гузашт ки Теймур Раҳимов аз зидди ҳамла истифода карда рақибро ба тахтапӯшт афтониду ипон ба даст овард ва ин талош боис бар он шуд ки Теймур Раҳимов нишони тиллои гранд-слами Душанберо ба гардан овезон кунад. ёдовар мешавем ки Теймур Раҳимов барандаи нишони биринҷии бозиҳои олимпии Париж 2024 дар чемпионати Осиё ки дар Бангкок баргузор шуда буд медали нуқра ба даст овард. ҳамзамон барои Теймур Раҳимов ин дуюмин нишони тилло аз гранд-сламҳо маҳсуб меёбад. қаблан соли 2022 дар гранд-слами Боку низ медали тиллоро ба даст оварда буд. ҳамин гуна мунтахаби Тоҷикистон бо дастовардҳои арзанда дар гранд-слами Душанбе ҳунарнамоӣ кард. ҷудокорони тоҷик дар Душанбе дар ҳузури ҳазоро дилбохтагони ҷудои кишвар 4 нишони тилло, 3 нуқра ва 4 биринҷиро ба даст оварданд ки дар маҷмӯъ аз рӯи натиҷаи даставӣ низ мақоми аввалро ишғол карданд. бо ҳамин гранд-слами Душанбе ба анҷом расид. ташаббусҳои Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе Федератсияи ҷудои кишвар барои дар сатҳи баланд баргузор намудани ин мусобиқа зиёд буд ва оилаи ҷудои ҷаҳон низ аз ташкил ва меҳмоннавозии тоҷикон хушҳолу сарфарозанд. муборак бошад, бори дигар ба ҳама муборак бошад. мо дар мусобиқаи ҷои дуюм мунтахаби Фаронса соҳиби 2 медали тилло, 1 нуқра ва 4 биринҷӣ дар